Ассалому алейкум дӯстони азиз. Ин шабакаи Голос Мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Хурмонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, имрӯз тасмим гирифтам дар як-ду масъалаҳои муҳим бо шумо ҳамсӯҳбат шавам, як навори хуб ба шумо пешниҳод кунам. Навор ҳатман оиди масъалаҳои запрет, яъне ки манъи вуруди муҳоҷирон ба Русия ва як-ду маслиҳатҳои беҳтарин барои онҳое ки бо оилаҳояшон ба Русия меоянд ё ки аллакай омадагӣ ҳастанд. Ва ҳамчунин як хабари фаврӣ дорам, ки мехоҳам зуд ба шумо бирасонам ва пас аз он ки шумо ҳам тамошо мекунед, фикр мекунам ки шояд ба шумо маъқул меояд. ҳатман дар зери навори мо лайк мегузоред ва наворро ба ёру дӯстони худ падилица мекунед, то ин ки онҳо ҳам аз ин хабарҳои муҳим огоҳ бошанд. дӯстони азиз, чун ҳамеша мехостам ба шумо пеш аз оғози навор тавсия бидиҳам. Як чизе ки барои шумо ҳам фоиданок аст, муҳим аст, ин бошад ширкати Даво аст, ки дар фасли сармо барои муҳоҷироне ки дар Русия ҳастанд ва фарқ надорад касе ки набошад, муҳоҷирони мо ҳатман ҳар муҳоҷире ки ба Русия меояд кор мекунад, ҳатман бемории простатит ба ӯ таъсир мекунад ва бинобар сабабе ки муҳоҷирони мо аз больницаҳои Русия метарсанд, ки онҳоро фиреб мекунанд, доруҳои қалбакию доруҳои зиёдатӣ менависанд, то 35-40 ҳазор намераванд ва зиёд шудан мегирад авҷи бемории онҳо. Простатит яке аз бемориҳои вазбине аст, ки дар охир оварда ва безуҳуриёти мардонагӣ оварда мерасонад. Аз ҳамин сабаб масъала хилба ки дар ширкати Даво аст, ёрдамчии аввалини шумо буда метавонад. Ҳарчанд ки шуморо пурра 100% агар табобат ҳам ки накунад, вале хело ёрдами калон мерасонад, ки шумо худро хуб ҳис кунед. Барои бемории дарди гурда, барои хунукзадагӣ, барои бемориҳои мардонагӣ масъала хилба беҳтарин масъала аст. Ва ҳамчунин барои мардоне ки бо занҳояшон ҳастанд, барои ба қувват намудани мардонагияшон эпимедиум паста ҳаст. Барои нафароне ки китм доранд, харобуловар ҳастанд, сенол ҳаст, бендекс ҳаст, ки инҳо шуморо хуб ёрдам мекунанд. ва ҳамчунин барои онҳое ки харобуловар ҳастанд, иштиҳо надоранд, самиуман гуфтани махсус дору ҳаст, ки шуморо иштиҳо меоварад ва барои вазн гирифтан ба шумо хуб ёрӣ медиҳад. хуб дӯстони азиз, ба ин ширкат ҳатман занг занед, доруҳоро заказ кунед, ба тамоми областҳо, вилоятҳо, деҳаю ҳамаи кунҷу канори Россия тариқи почта Россия равон мекунанд. хуб дӯстони азиз, аз хеле гуфтам хабари фаврӣ дорам, аз ҳамин оғоз мекунем. Инам бисёри муҳоҷирон дар WhatsApp ба ман дар ҳақиқат тариқи Viber, тариқи WhatsApp ба ман мепартофтанд квитансияҳоеро, ки ман ба онҳо мегуфтам, ки дӯсти азиз, ин квитансияро вақте ки аз шӯъбаи пулис мебароӣ, амин наздиктарин ҳоҷатхонаи ёфтагӣ даро тоза карда партов. Агар безеб ҳам ки гӯям, чунин аст. Чунки ин квитансия дар махсус шод кушодагӣ ҳастанд, ки дар худи ҳамун пулисҳо мегузарад. Ва получател агар нависонда шудагӣ бошад, ки получател УФК по город Москве, фарқ надорад дар кадом районе ки набошад, он вақт маълум аст, ки ин квитансияи ҳақиқӣ аст ва дар шоти ягон шахсияти алоҳида намегузарад. вале шумо картинкаашро дида истодаед дар инҷо. ин гуна агар бошад дар номҳои дигар касо, номи ягон шӯъбаи пулис бошаду ин хали бошад, шумо ин дар ин квитансияҳо пул нагузаронед. Аввалаш чунки печат надорад, дуюмаш ин ки бе пешниҳод намудани бе асоси қарор, яъне ки ба шумо ягон қарори судӣ нест, дар онҷо ягон қарори махсуси ҳамон отдел политсия нест. Просто ҳамон як кабинет дароварда ба шумо як квитансияро пур карда метиҳанд, рав 3000 гузарон, ҷавоб рав, яки 5000 гузарон, рав. ҳаминҳоро агар ба шумо ҳам рух дод, ягон тин нагузаронед. Ин дурӯғ аст дӯстони азиз. бисёриҳо рафта мегузаронанд. ҳамин хабарро, ҳамин гуна квитансияҳо зиёд шуда истодааст. аз ҳамин хотир ман хостам, ки шуморо хабардор кунам, ки агар ба шумо рух дод, ягон тин нагузаронед дӯстони азиз. Ин дурӯғ аст.
خب дигар мавзӯе ки мехостам ба шумо мукаммалтар пурратар суҳбат кунам мавзӯи запрет гирифтани муҳоҷир запрет навиест яъне ки манъи вуруди муҳоҷир ба Россия. зиёда аз 250 000 муҳоҷири тоҷик аллакай дар қайди запрет навиест ҳаст ва дар суҳбат бо юристҳо бо шуъбаҳое ки ба ҳуқуқи муҳоҷирон сару кор доранд бо журналистҳо муҳоҷирон бисёртаргӣ фақат чунин суханҳоро мегӯянд ки ман намедонам барои чӣ маро запрет виез мондагӣ ҳастанд ё ин ки мегӯянд ки тоҷикистон рафтам ва вақте аз тоҷикистон баргаштам дар фурудгоҳ маро аз рейс гардонданд ва гуфтанд ки ту запрет виез дорӣ. аз ҳамин бармеояд ки бисёри муҳоҷирони мо намедонанд ки кадом омилҳо сабаби запрет виез гирифтани онҳо мешавад. аз ҳамин хотир сабабҳояшон хело зиёд аст. ман якчанд сабабҳояшро аз сомонаи Migrant News гирифтам ки дар он ҷо бисёр хуб ин статья навишта шудагӣ буд, дар он ҷо хондам ва ман бисёр писанд омад. хостам ки ҳаминро ба шумо ҳам бирасонам ва каме иловаҳо тағйиру иловаҳо карда содатар карда ба шумо бифаҳмонам ки дӯстони азиз чӣ корҳоро бояд кард, чӣ корҳоро бояд накард ки запрет нагиред ва кадом намуди корҳо аз ишкале ки медонем запрет 3 сола 5 сола ва 10 сола мешавад. кадом намуди корҳои мо метавонад ба мо запрети 3 сола битиҳанд ба кадом намудаш 5 сола ва кадом намудаш 10 сола ва боз ҳаст як намуд запрет навиезди дигар ки ин умрбод мешавад ё ин ки аз 20 сола аз 30 сол боло запрет мезананд. ин ба кадом хотир аст? ин гуна запрет нафарҳоеро мезананд ки ягон ба ҷомеаи Русия ягон хавф таҳдид мекунад, намедонам ягон дар ягон чатхонаҳои ифротгароён ӯро мебинанд ё ин ки ягон бемории гузаранда дорад дар вақти патент супоридан мо аз муолиҷаи тиббӣ мегузарем ки анализҳо месупорем. дар ҳамон вақтҳо агар мебинанд ки муҳоҷир ягон бемории гузаранда дорад ягон бемории безеб дорад ӯро запрети умрбод мезананд. ва бисёри муҳоҷирони мо вақте ки дар тоҷикистон сайти UEM MVD медароянд UEM MVD ин fms.go.ru бошад хеле аст медароянд дар он ҷо мебинанд ки запрети онҳо нест маҳкам нест кушода аст ва фикр мекунанд ки ба ҳамин тамом. дӯстони азиз мақомотҳое ки муҳоҷиронро запрет навиез мемонанд инҳо як то дуто нестанд. ФМС аст, ФСБ ҳаст, Министерство иностранных дел ҳаст яъне ки вазорати корҳои дохила хориҷа вай аст Министерство здравоохранения метавонад ин корро кунад яъне ки вазорати тандурустӣ чиқаде гуфтам агар шумо ягон бемориҳои гузаранда доред аз он тараф ҳам метавонанд шуморо запрет навиез умрбод бимонанд. метавонад вай кумитаи андоз налоговый комитет ҳамун вазораташ шуморо бигирад запрет навиез мемонад агар шумо чандкарата налогҳои худро намесупоред саркашӣ мекунед ва аз ҳамин ҳисоб он ҳамчун як шаҳрванди қонун вайронмекардагӣ ҳар қадам яъне ки одами нолозим дар Русия гуфта он мақомот метавонад шуморо запрет навиез монад. аз ҳамин хотир бисёри муҳоҷирони мо фиреб мехӯранд дар аэропорт дар баъзе авиакассаҳо рафта проверка мекунанд ки фақат он сайти UEM MVD ҳаст ки қариб 50% муҳоҷирон запретҳояшон на ба ин линия ҳаст ба дигарҳояш ҳаст. аз ҳамин хотир ин мақомотҳо ҳам метавонанд шуморо запрет навиез бимонанд. хуб кадом намуди нарушенияҳои мо метавонад моро 3 сола запрет бимонад? муҳоҷир аз тоҷикистон омад 90 рӯзаш дар ин ҷо гузашт ягон документ накард ва пас аз 90 рӯз ҳам аз Русия берун набаромад. ӯро мисол автоматӣ вай қонунвайронкунӣ кард ва агар тариқи база хушрӯя проверка карда бароянд ин муҳоҷирро 3 сол запрет мекунанд. аллакай вай дар база омадани шумо қайд шудагӣ аст ва пас аз 90 рӯз шумо ки аз Русия намебароед инашам қайд мешавад ба таври автоматӣ аллакай шумо нарушение кардед. ва ё ин ки ду ва зиёда қоидаҳои ҷамъиятиро вайрон мекунад. административни правонарушение
аз ду ёз ҷудо мекунанд. Масалан парковкаи безеб кард, светофорро пиёда пешеход меёб бар байни ягон ҷое ки ғайри пешеход аст ба он ҷо гузашт, ягон корҳои ҳамин хеле мекунад. Дар автобус бе пул рафт 110 мехапанд, ро як бор 500 рубл ҷарима мекунанд. Ҳамин гуна нарушенияҳо агар дуто мешаванд, аллакай муҳоҷир запрет навист ба 3 сол монда мешавад. 5 солааш чӣ гуна аст? Шумо бе регистратсия мегардед, шумо бе патент кор мекунед, дар ҷои кор шумо бе патент мехапанд, шумо аз супоридани патент дореду вақташ мегузарад, намесупоред. ҳамин гуна шумо муддати дароз ҳуҷҷатҳоятон ҳамааш буд шудагӣ аст, дар Русия гашта истодаед, ана ино мешаванд запрет навиз ба муддати 5 сол. 10 солааш бошад, агар шумо бе ягон ҳуҷҷат дар Русия зиёда аз 270 рӯз агар гашта бошед, ё ки муҳоҷирро як бор барои нарушенияҳои майдаакаш мегиранд, 3 сол запрет мезананд ва ба ӯ 10 рӯз вақт метиҳанд ки аз хоки Русия берун баро ба хоҳиши худат намебарояд, ӯро дуюмбора дастгир мекунанд, дар ин вақт 10 сола запрет навиез мемонанд. ё муҳоҷире ки аллакай чанд моҳ патенташ буд шудагӣ аст, намесупорад, ё ки баъзеҳояшон ИП доранд, налоги ИП-ро намесупоранд, чанд дафъаина аз супоридани налог саркашӣ мекардагӣ муҳоҷироро зиёда то 10 сол запрет навиез мемонанд. Запрет навиез муҳоҷирро мондан 3 сол 5 сол буд шуд ва боз гашта омад. ба ӯ чӣ минусҳо аст? Яке аз минусҳоаш ҳамин аст ки ӯ дигар барои гирифтани шаҳрвандии Русия барои худ як мушкилии калон эҷод кард. ӯ дар историяи худаш ин чизро монд ки як бор барои ҳамчун қонунвайронкун буданаш ӯро запрет мондагӣ ҳастанд. Ва чизи дигаре ки шуморо 10 сол запрет мемонад ин аст ки шумо як бор ному фамилиятонро иваз карда ба Русия медароед ва шуморо мехапанд ва ин дуюм дафъаина ба шумо 10 сол запрет навиез мезананд. Мехостам ба шумо бигӯям якчанд нафароне ки метавонанд запрет навиези худро бикушоянд, барои ин яъне ки асос доранд, основания доранд. Инҳо киё ҳастанд? Инҳо метавонанд онҳое бошанд ки дар Русия оила доранд, шавҳар доранд, ё ин ки зан доранд, қонунӣ аст, ё ин ки аъзои оилаашон дар ин ҷо зиндагӣ мекунад, аз қабили фарзандаш, ё ин ки худаш фарзанди шаҳрванди Русия бошад, яъне падараш ё модараш, падару модаре ки дар Русия айни ҳол зиндагӣ мекунад. Акаю, додару, апау, хоҳару, амакию, тағою ин хелҳо намешавад. Падар ё модарат, фарзандат, занат ё ин ки шавҳарат. Манамин 5 омил сабаби дубора кушодани запрет виезди муҳоҷир шуда метавонад. Ин дуюмаш, муҳоҷир метавонад запрет навиезди худро бикушояд агар ӯ донишҷӯи очни аст, заочни очни дар ягон донишгоҳҳои давлатӣ, дар донишгоҳи калон, коллеҷу ин хели майначайдоро ба фикрам писанд намекунанд. Вале ҳолатҳое ҳаст ки муҳоҷирро бо вуҷуди доштани ҳамин асосҳояш ҳам запрет виезди ӯро намекушоянд. Инам як чизи ҳайратовар нест, аллакай ҳама одат карданд, ҳама диданд ки дар баъзе ҳолатҳо ҳамаи тарафа муҳоҷир ба русӣ гӯям прав ҳаст, лекин ҳеҷ кас ӯро солиб намешавад. Хуб, ин буд як чанд маълумотҳо оиди запрет навиез. Умедвор ҳастам ки ягон маълумоте дар ин бора ба худ гирифтед. чӣ тавре ки дар аввали навбод гуфтам, мехостам ба муҳоҷироне ки бо оилаҳояшон ба Русия меоянд, бо фарзандҳояшон ба Русия меоянд, ин аввалан хело як душвор аст оиларо дар Русия нигоҳ доштан ва бо душвортараш ин аст ки агар ба сари онҳо ягон балое биёяд. Аллакай дар тӯли як ҳафта аст ки 2 кӯдаки тоҷик, яктоаш дар Москав 3 сола, 2 сола аз ошёнаи 8 афтода ба замин ғалтида бандагӣ кард, мурд дар ҷои ҳодиса, ва дигараш бошад аз ошёнаи 11 дар Санкт-Петербург ба замин ғалт дод, дасту пояш шикаст
бинияш рӯяш шикаст, вале дар ҳолати сахт вазнин, дар ҳолати беморӣ қарор дорад. ҳол намедонам чӣ шуда бошад аҳволаш. ҳардуяшам аз тирезаи ошиёнаҳо меғалтанд. боз ҳодисаҳои дигараш чунин аст, ки бисёри муҳоҷирон кӯдакони худро ба Русия меоранд. онҳояшон ки ба сину соли мактабӣ расидагӣ ҳастанд, бинобар сабабе ки дар Русия мактабҳояш кӯдакҳои моро ба хубӣ қабул намекунанд. аз 12 аз 12 як чӣ мешавӣ ё ин ки ҷо нест, ё ин ки масъалаи регистратсия қати мушкилиҳо пайдо мешавад. аз ҳамин ҳисоб ман ба наздикӣ дар ҳамин як рӯзҳои наздик як мактаберо вохӯрдам, ки дар он ҷо кӯдакони муҳоҷиронро ба хубӣ қабул мекунанд, новобаста аз оне ки регистратсияи шумо дар куҷо аст, новобаста аз оне ки кӯдаки шумо забони русиро мефаҳмад ё ки намефаҳмад. дар он ҷо бисёр ҳастанд кӯдакони узбек, қирғиз, тоҷик, татаринҳо ҳастанд ва муаллиму муаллимаҳояш бо кӯдакони муҳоҷиро хело бо муҳаббат, бо меҳр муомила мекунанд, хуб дарс медиҳанд. ва чӣ ки ман ба наздикӣ гуфтам вохӯрдам, бо директораш вохӯрда будам, ба ман гуфт, ки мешавад ки дар байни сол ҳам қабул кунанд кӯдакҳои тоҷикро, масалан моҳи сентябр, аввалҳои октябр, фарқ надорад. худо хоҳад, ман ба рӯзҳои наздик аз ин мактаб як навори нағз мекунам. ин мактаб дар Москав аст, ба шумо пешниҳод мекунам ва умедвор ҳастам, ки ба ин наворам битавонам ба кӯдакони шумо як хубие карда битавонам. кӯдакони худро эҳтиёт кунед. аз оне ки дар хона дар назди телефону дар назди телевизор онҳоро тӯли моҳҳои дароз, тӯли солҳои дароз нигоҳ медоред, ба онҳо аз ҳамаи чӣ қафо мемонанд. ин гуна накунед. кӯшиш кунед, ки дар мактабҳо рафта бихонанд. мактабе ки ман мегӯям бисёр мактаби хуб аст. забони англисӣ дарс метиҳанд, забонҳои хориҷӣ дарс метиҳанд. дар он ҷо физика, химия, математика, тамоми дарсҳое ки дар мактабҳои оддӣ аст, дар он ҷо ҳам ҳаст. мактаби беҳтарин аст. умедвор ҳастам, ки метавонам, ки аз он ҷо рафта навор карда, бо директораш ҳам суҳбат шуда, тамоми қоидаҳояшро худаш бигӯяд ва пешкаши шумо бикунам. дӯстони азиз, ин буд имрӯза навори мо. агар ба шумо маъқул шудагӣ бошад, ҳатман лайк гузоред, поделиться кунед, то дигар бародарони мо аз ин хабардор шаванд. ва дар охири навор мисли ҳамеша ба шумо бурдборӣ мехоҳам. худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад. хайр, дӯстони азиз.